15 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе марҳилаи дуюми муассисаи таълимии хусусии Ҳоризонро ифтитоҳ намуданд. зимни шиносоӣ бо шароити муассиса ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки иншоот барои ба таҳсил фаро гирифтани 820 хонанда дар як баст пешбинӣ шуда, дар он 54 омӯзгори соҳибтахассус бо кор таъмин шуданд. Бинои таълимӣ дорои 38 симхонаи муҷаҳҳаз, ҳуҷраҳои корӣ, толори фарҳанг бо 500 ҷойнишаст, китобхона, ошхона, толору майдончаи варзишӣ ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон буда, ҷавобгӯ ба талаботи байналмилалӣ сохта шудааст. Кабинетҳои фаннӣ аз ҷумла физика, химия, биология, технология информатсионӣ ва дигар шароити мусоиди таълимӣ ба ташаккули дониши муҳассилин мусоидат менамояд. миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мерасонам, ки мо насли наврас дар чунин муассисаҳои замонавии барҳаво таҳсил карда истодаем. дар муассисаи таълимии хусусии Ҳоризон таълим ба забони англисӣ ба роҳ монда шуда ба тамоми шароитҳои замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. ҳар ки бо забони худ сухандон гардад, донистани сад забон осон гардад. мо насли наврас ба ин иқдоми пешгирифтаи ҷаноби олӣ ҷавобан ваъда медиҳем, ки бо баҳои хубу аъло хонда ба ватани азизамон хизмат менамоем. барои фароҳам овардани шароити муосир симхонаҳо бо компютерҳои навтарин ва таҷҳизоти интерактивӣ таъмин гардиданд. ҳамзамон системаи гармидиҳӣ, равшанидиҳии каммасраф ва дастрасӣ ба шабакаи интернети босуръат шароити мувофиқро барои омӯзиш фароҳам меоранд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар робита ба дуруст ба роҳ мондани сифати таълиму тарбия таъкид намуданд, ки маориф самти афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлат аст ва сармоягузорӣ ба он сармоягузорӣ ба ояндаи кишвар мебошад. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки раванди таълим дар муассиса пурра бо забони англисӣ ҷараён мегирад ва он бо системаи STEM Education, ки яке аз пурнуфузтарин низоми омӯзиш дар давлатҳои пешрафтаи ҷаҳон ба шумор меравад, роҳандозӣ гардидааст. ҳамчунин ҷиҳати дар сатҳи баланд гузарондани машғулиятҳо ба муассиса омӯзгорони ҷавону ботаҷриба аз дохил ва хориҷи кишвар ҷалб гардиданд. мо омӯзгорон бо ҳисси баланди масъулиятнокӣ дар назди пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ваъда медиҳем, ки барои омода намудани насли наврас ва тарбия намудани ҷавонони имрӯза камар мебандем. аз фурсат истифода бурда ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдорӣ ва сипоси самимонаи худро изҳор менамоем, ки барои мо чунин мактаби замонавиро ифтитоҳ намуданд. ифтитоҳи ин муассиса як қадами устувор дар роҳи татбиқи стратегияи миллии рушди маориф то соли 2040 мебошад ва ба тақвияти нерӯи зеҳнии насли наврас, боло бурдани сатҳи саводнокӣ ва тавсеаи имкониятҳои таълимӣ мусоидат хоҳад кард. ман ҳамчун омӯзгор миннатдории худро ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мерасонам, ки барои мо чунин як бинои нави замонавиро ифтитоҳ намуданд. мо кӯшиш менамоем, ки насли наврасро тавре тарбия намоем, ки дар оянда ҳамчун насли созандаи ватан ба воя бирасанд ва номбардори ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ шаванд. дар муассиса бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоиди зист ва таълим ҳамзамон хобгоҳ барои 280 нафар омода шудааст. бо дар назардошти талаботи рӯзафзуни ҷомеа ба таълимоти босифат дар ояндаи наздик нақша гирифта шудааст, ки имконияти қабул то 1500 хонанда расонида шавад. сарвари давлат ифтитоҳи чунин муассисаи замонавиро намунаи возеҳи шарикии давлат ва бахши хусусӣ дар соҳаи маориф арзёбӣ намуда ба соҳибкори ватандӯсту баландҳиммат Наврӯз Юнусов барои ин иқдоми наҷиб изҳори ташаккур намуданд ва ба омӯзгорон барои тарбияи насли соҳибмаърифат ва доною тавоно дастуру тавсияҳо доданд.